سوال در شما کی پدر و مادر خود چه دشنام کرده است؟ رسول خدا محمد صلی الله علیه و سلم میفرماید اگر که زمانی میشود که امتهای من مادرشون، پدرشون، فرزندشون یعنی که همین تا دشنام حقارت میکنن، خلص میکنن، بعد любой танагом ку ма последний ксиоча бошам атата очам сор шуда ахира душмон мекунем. Амад ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. бале ин даҷҷоло намемонанд ки барномаи антидаҷҷол рӯзҳои сешанбе то ҳафтаи дигара интизоршон шавем, бояд бикунимшон. Коре мекунанд ки одама маҷбур мекунанд ки бо имрӯз барномаи антидаҷҷол шава ки антидаҷҷол як чанд корҳои ин даҷҷолоро шумо дар ин видео дида ба ҳайрат меоед. мутаассифона ин кора агар ки ман наброрум, накунам, хеле полочка ва полочка намонам, бисёриҳо аллакай бисёриҳо хушбахтона мефаҳманд, лекин боз ҳастанд одамое ки намефаҳманд. бо ин хели даҷҷоло медонанд. гуфти падари ман ки ҳамис ҳар зад аксари монди, медонӣ ки ҳамин рӯз чӣ кор кардӣ, медонӣ ки птвари ё ки одами хубӣ. хуб, лайка мондана фаромӯш намекунем ва давом метиҳем барномаро. шумо метавонед ки дар ширкати шифофармо бо промокоди Эсим Шарипов бепул рафта ҳиҷома, массаж ва фитобочка кунед. мерай пиштакота мемола, поҳота мемола ва ҳамчун доранд доруҳои гиёҳӣ марҳамат. бародарое ки аз пешоб ва аз простатит азият мекашанд, беҳтарин роҳи ҳал ин аз фирмаи Араби Смёд простатит аст ки метавонед шумо раи пешобро ва ҳамчунин воспалени пешобдонро бартараф кунед. ва бародарое ки мехоҳанд простатит аз фирмаи Араби Смёдро аз ширкати шифофармо заказ кунанд, занг бизанен бизалайк. дар ин барнома мо гап мезанем дар бораи оне ки чӣ гуна ҳаёти ин шахсо дурӯғ аст. хеле ки ман дар видеои пешина гуфтам, ҳар як мавзӯъошонда ҷумлаҳои дурӯғай, ҳар як ҷумлаошонда калимаҳои дурӯғай, ҳар як калимаошонда ҳарфҳои дурӯғай ки дар умум ҳаёти ино аз дурӯғ иборат ай. боз тасдиқи ин гап. дигараш чӣ гуна лангулӣ дашном ба модари худ ва беҳурматӣ ба модари худ мекунад, маҳз ба модари худ. ҳоло шумо да ҳайрон мешин дар инҷа ин масъалаша. ва дигаре ки фитна меган, чӣ гуна момаҷон қатъи лангулӣ фитна андохтаестанд, яъне ки худи ҷабрдидаҳора ва шоҳидои ин кори гузаштара иша ба иш ҷанг андохтаестанд. ман мутаассифона ино намефаҳманд, гарчанде ки бифаҳмонӣ як видеои дига дар инҷа мекунем, дар ин бора гап мезанем, ҳамаш чӣ гуна чӣ кор шудааст, чӣ гуна фитна рафтааст дар ин мобайн аз тарафи худчон ки гашта ба гашта меяку ҳамеҳа дӯст хиёл мекунад ки вакруг ҳама дӯздай. ҳамин одамо фақат чӣ гапе ки шава агар дар борашон гап занӣ мебуранд, мегӯянд ки ту фитна кардаистӣ. барои он хотире ки шумо худтон фитнагарен ки ҳамин хел калимаҳо дар сари шумо меояд. шумо фақат ба забон мегӯянд ки фитна кардан. видеоҳои ман тасдиқ далил қатъиай. ва дар ҷодаи корӣ ман соли 2017 ин ҷониб ман ягон вақт дурӯғ нагуфтам ва намегӯм. ва ҳамчун ман худам шахси дурӯғгӯро баъд мебинам. агар аз сарам тилло бурезӣ ман бидонам ки ту дурӯғ мегӯӣ, ман туро ҳурмат намекунам. ва дӯстон, чӣ хеле калакай шумо медонед, ман дар шумо тавсия медодам билетҳои донишҷӯиро ки дар муҳоҷират барои шумо кӯмак мекунад зудтар раҳо ёбен аз дасти мақомотҳои тафтишотии муҳоҷиратӣ. ва муҳимаш дар инҷа оне ҳастае ки чунин ширкатҳо хеле ҳам зиёдтае ки ҳамин билетҳоро қалбакӣ мекунанд. аз ширкатере ки ман дар шумо тавсия метам, ино номи шуморо дар ягон коғаз наменависанд. шумо дар аслам донишҷӯен, танҳо ҳамун дарсотон тариқи онлайнӣ мегзарад. дар дил хоҳ вақте ки барои шумо қулай аст, метавонед дарсоро бигзаред. на танҳо дар вақти тафтиш кардани мақомотҳо билетҳои шумо дар база буданаш ӯ тараф беста. шумо худтон метавонед ки тавассути QR код билетҳои худтонро тафтиш кунед дар база будан ё ки набуданша, ва ҳамчунин литсензияи мактаба метавонед тафтиш кунед. ҳар як кадомат худтон. аз ҳамин хотир бепарво бошен, муроҷиат кунед. билети донишҷӯӣ лозим боша, рақамҳо дар болои экрани шумо. хоб, чӣ гунае ки шумо медонед, дар видеои пешина ман дар бораи он видео кардам ки лангулӣ гуфтеса буд ки мерава. шумо иро тамошо кардагин албатта, ва ягон ҷои удивителнагиш нестае ки агар ки биравад, чунки ман ин гапҳоро дар аввали конфликтам ин шахсоро гуфтагӣ будам ки ба рӯз ҳама шуморо оварда мерасонам. лекин ман дар видеои гузашта гуфтам ки ин гуна кора шахси баномус карда метавонад ва ман бовар надорам ки лангулӣ чунин кора кунад. ва гӯш кунед ки ман чӣ гуфтам дар ин бора. не бародаро, ин баҳс намекунад. барои мегӯянд ку жалост давид мекунад, штоби жалост, штоби ки комментариёро бинависанша ки бародарҷон хайбес фалон беҳмадон. акай муҳаммад
акаисем Шарипов ами коро чӣ дарку фаҳмиди ин хеле ижда дора ёдам и агар ки як рӯз нага ки ман хизмат кардам ира сияи лағат мекунад дар шаби хобуд акун тасаввур кунем ки вақте ки ман ҳамин барномаро съёмка мекунам буд мекунам видео набаромадай ҳоло лангули намедона ма чӣ гуфтагием дар видео кружок мекунад дар каналаш гӯш кунем кружока чӣ гунае канала гуфтам мефурӯшем дига иш занг зестай ки иш занг зестай э бародар нак э бародар ино ҳамаш паси сар мешаванд э бародар мо медонем таҳматай тасаввур мекунем бародаро ки чӣ гуна ма корҳои ёра якчанд қадам пешакӣ медонам и ягон ҷои удивительнагиш нест ягон ҷои чашмбандиш нестай и кор фактай дар назди шумо кор рух дод ки ман гуфтам ки и барои чӣ мекуна ҳамин кора видеои маро набаромада ҳоло надида буд баромадаи гапа гуфтагиай лангули камтар намест интизор шай ки ма чӣ гуфтагием дар видео бибинӣ баъдан ира нагӯй то ки пазор нашай беҳад сағираи беҳақл будастад ба худо мерам хидмат мекушам тасаввур кардесем бародаро чӣ гуна ма корои ёра нашак период мебинам мнениёшона нашак период мефаҳмам чӣ кор мекунам бо беномусшаби ки бо баромада механда ки хелим гуфтану хелим гуфтан охе ты шарм намекунӣ аз оне ки дурӯғ ҳаёта аз дурӯғ вобастае мочахар фарқ надорад ра чӣ меган намеган мард агар ки ман мисол ман вақте гуфтам ки канал ман мефурӯшам мебром мерам ман мефурӯшам мебром мерам фарқ надорад чӣ гап мешавад чунки мард бояд ки сухан дошта бошад мард бояд ки лавзи ҳалолаи дигараш не да мард зан бояд ки ҳамар бояд рост бигӯяд не ки бо мувофиқи ҳамин мафҳумам агар бигирем кани сухани мардии шумо мардак шидестем ҳеҷ вақт мардак намешавад ты просто аз ин мушкилиҳо гирехтанӣ не ки ты гирехтан наметонӣ чунки ты бояд барои ҳамаи корҳо ҷавоб гӯӣ чӣ хеле ки ман дар видео гуфтам суханое ки нисбати ман кардагӣ таъхирое ки нисбати ман кардагӣ ба мисли дигар блогерое намешавад ки баъдан бирен ҷурай кунбакун шен даст битиен ҳамаш тишина шавад ма бадира фаромӯш намекунам баъзе одамо метавонанд бигӯянд ки дурундор дили сиёҳ фалон беҳмадон не бародаро не оне ки ма аз ҳаққи худ талаб мекунам и ҳам мувофиқи қонуни дунявӣ ҳам мувофиқи қонуни динӣ дар ин кор ман ҳақ дорам ман медонам чӣ кор кардаистам ва ба ғайр аз ҳамаи и гап дар сари номус меравад коре ки ҳамин кардагиай нисбати дилхоҳ шумо макунам агар маро кишта натонем хито намекишин ба худо мерам хидмат мекушам агар ба номус бошин факти дигареша он тасдиқ мекунад ки худаш баромада дар як видео зор гирья кард ки тӯҳмат кардаистианша бародари азиз когда тӯҳмат меояд дил шкоф мешавад нисбат ба ма бинем ки чанд муддат рафтеста ма зор намегирем мисли лекин ма ҳаракат мекунам ма амал мекунам то ки шумо барои коротон ҷавоб гӯем ам рекламако табза янгара бихонад пишима парвонаку шеринари ина мега питера ма тарам хеле мекунам кунам хеле сарта кунам хеле янамуд пушаймонӣ мекунам айна мегап янамуд пушаймонид мекунам айна мегап ку твар ту фаромӯш наками суханои мара чандин бор янг матра янамуд никто янамуд твареку фаромӯш накун гӯз қатъи оташ ҷанг накун ки кунуд месӯзад хоб бародаро мегзарем ба дигар мавзӯш дар ин ҷа чӣ хеле ки гуфтам ки беҳурматӣ нисбати модари худаш мекунад дар ин бора гап мезанем ва баъдан дар бораи суханҳои далер ва чӣ гуна ин одамо фитна карда худи ҷабридаҳоро иша ба иш ҷанг андохтаистанд яъне ки дар канали лангулӣ видео мебарояд бо номи зино бо модараш картинкаша шумо мебинед ки як тараф нишона тарафи модараш дигар тараф нишона тарафи писараш ва дар названия нависта шудагиай чӣ хеле ки дар названия нависта шудагиай даҳшат зино бо модари худаш бачаи 27 сола бояд ира бинин ва дӯстони азиз ман намедонам ки дар ҳамин видео лайк дорам биёем бародаро реални гап мезанем ҳамин одамое ки 973 лайк мондагиян аз 58 000 просмотр шумо киен як бор дига мегум дар сари пучи шумо маҳз дар сари пучи шумо фарқ надора хафа бошин нигоҳ кунед дар картинкаш бинен чӣ навишта шудагиай дар названиаш бинен чӣ навишта шудагиай шумо киен ки дар ҳамин видео лайк монден агар ки ҳамин кор дар аслан мешидиш як тараф беста шумо худтон мебинед ки ҳамин кор дар асл нест ин одам қатъи одами дига баҳс дора ки чунин баҳсо вообще агар ки ман бигум ихе баҳс кардана ихе чизоро ман бихезам видео кунам одамои ай тарафи мебироянд қатъи ма баҳсда ман мебурам қатъи он гап мезанам ором мешавам ҳама кора мефаҳманд хай давай мекунанд мега брат мо фаҳмида меравам ай одам қатъи одаме ки баҳс кардагай бинӣ ки чӣ нависондагиаша зино бо модараш чӣ гунае ки ман гуфтам
канали и корҳои и умуман дар умум аз дурӯғ вобастааст. Тамоми видеош названия дигар чизай, картинка дигар чизай, дуруни видео дигар чизай. Картинка ва названия дигар чизай будро даҳшат бародари тоҷика бин фалон беҳмадонш кардан медрои просто рекламаи магазин шонай барои силтавхонаро тайёрӣ дидан дорувошон қатӣ. Дар умум ҳами корҳои ҳами ма фақат ақли ҳаму мардумида ки ҳамин хе видео да лайк мондай. Охи шумо киен? Шумо киен? ҳамин момента ҳо моменти именно истина моментш мешава, лекин шумо да дар корай ҳамин чиз. Яъне ки кадом чиз? Телеграм канали закрити ман. Реально. Ҳозир ма як видео порчара, як порчаи видеоро мемонам аз амуҷа, шумо просто тамошо кунед ва баъдан хитон хулоса бурорен. ҳамин корро шумо дар анҷа дестин. барномаи мо ҳаст дар бораи дурӯғ чӣ гуна кор мекунад, чӣ гуна одама мешава ки зомби кунӣ, чӣ гуна метавонӣ одама маҷбур кунӣ ки аз ҳақ рӯ бигардона ва ба ботил бовар кунад. ҳаракат кунен, каме фикр кунен, баъдан ҷавоб битен дар савол ки дар асл ӯ чӣ ранг дорад. сиёҳ. хоб мефаҳмонам чӣ гап шид ва дар ин ҳолат ин мард чӣ приём истифода бурд. бисёриҳое ки ба диққат гӯш намекунанд ва ма дар ҳама баҳсон, ма дар ҳама конфликтон мегӯм ки противникора ки ма калимаҳои шуморо аҳамият метам ва дар калимотон хитона мезанам. дар ҳамин ҷа калимае буд ки мумкина шумо мушоҳида накарда бошед. дар ин ҷа калиди асосии внушени оне буд ки ин мард гуфт ки рӯи рост дурӯғай, рӯи рост тӯҳматай, рӯи рост таҳқирай, лекин тара чизе маҷбур кардагае ки ҳамин видео лайк монӣ. Бародар, ма да хандоварияй. Не ки аз як тараф дига фикр мекунам, жалкай шумода. Чӣ гуна фикр мекунед шумо? нигоҳ мекунем ҳар як одам вақте ки гапа мезана бояд ки аргументировать кунад, дуруст? ва нигоҳ мекунем ки лангули барои чи ҳамин гапа нависондагӣ, ҳамин гуфтаҳои худша чӣ гуна аргументировать мекунад. ва чӣ гунае ки ма дар аввали видео гуфтам, лангули нисбати модари худаш ҳамин корро мекунад, яъне ки ҳамин таҳқирро мекунад, чӣ гуна майра доказат карда метавонам, гӯш кунем баъдан. бале гапи худаш то дода дар даҳани худаш пур карда мешава, аниқтараш дар куни худаш, но хай чикор кунем хеле. чунин противник дора ва чунин даҷолай. ба хотири Аллоҳ фақат лайк, комментария бинависонед. ина дашмур. фаҳмидам ки барои чӣ хотир 973 та одам лайк мондагӣ. калимаи ба хотири Аллоҳ инам бо як дурӯғ бурданай, суистифодаи ниқоби динияй. ба хотири Аллоҳ лайк бимон. ба хотири чӣ гуна лайк ба хотири Аллоҳ мешава ки ту дар видеот зино ба модар тӯҳмат дорӣ. тӯҳмати дуздӣ як тараф беста, тӯҳмати хоинӣ як тараф беста, тӯҳмати як камҷинс як чизи як тараф беста. Ту тӯҳмат дорӣ ки зино ба модар, ту тӯҳмат дорӣ ҳама одамае ки модарша расидагиай. Ту чӣ гуна одами як тарафи дига бестак. Агар ки там картинкара худ карда бошӣ, агар номи ҳамин видеото ту худ нависондагӣ бошӣ, ё ки ягон кас дига нависонда боша, фарқ надорад. Шумо чӣ гуна одамеен ки ҳамин нуқтаҳоро дастон шиду навиштен. шумо магар хитон модар надорен? чӣ гуна ҳамин фикр дар сари шумо омад ки ҳамуро бигӯен ки зино бо модараш кардагия? чӣ хел шумо саги харен? харе ки ҳайвоне ки аз ӯ ҳайвони дигаре ки ба дунё омадагия ҳамуро мепара, шумо аз ҳамун фарқият надорен. хитон ҳамин видеои хитонро тамошо мекунед, хитон ҳамин названияу картинкаи хитонро мебинен. модару падари дигарро мегӯен, оё модару падари шумо ҳамин картинкаи названиятонро мебинад? намега ки бачаме ӯ бачаи 27 сола қатиш ҳақоратгӯя кардаси да ягон ҷо гап дар бораи зинои модараш нарафтеста. ку бачаам чӣ бахер нависонди? ту магар модар надорӣ? намегӯям ҳамин гапа. савол метиҳем ки падару модари ман васхишатса мекунанд дар факту дар расследованиҳое ки ман мекунам. фаҳмидӣ? аҳсан мегӯям. оне ки ман дурӯғашро мебинам, ин тарбияи падари ман. беҳ аз ростӣ дар ҷаҳон кор нест, ки дар гулгуни ростӣ хор нест. якумин чизе ки ман дар кӯдакӣ метарсидам аз падарам, и дар ягон ҷо нофаҳмида дурӯғ нагӯм. чунки падари ман шахсе ҳастае ки дурӯға намебахша. як бор дурӯғ бугӯ бихапата, агар ту касе ки набошӣ вай охуд мекунад. ва ҳамин чиз дар табиати ман уже аз кӯдакӣ шиштагиай ва ҳамчун дар хунум, чунки аз хуни падарам. лекин шумо да чӣ меган? ҳами волидайнтон шумо да ҳами видеотон бинад чӣ мега? аз худо натарсидантон як тараф беста. бале дар ин гапи худам ман худам ҷавоб гирифтам. аз худо ки натарсӣ, аз падару модар метарсӣ охи? ё ки аз мардум метарсӣ? просто дар ахиш доив некунен то ҳамин навори ма ба падару модари ҳами бираса.
و دیگر برادرها و استغفرالله میگه که در حقش دعای نک نه، یعنی که در حقش دعای نک تا همین نزوان تا دعای نک خیال کردی و میگه که همین نواری ما با پدر و مادرش برسه. آخه نوار تو با پدر و مادری او میرسه که تو نویسندگی که زنا کرده با پدر و مادرش. ای آدم شما جوان مرد میگیره خشونه. اینا ببینیم برادر جون، ما دیگر نمیدونیم چی بگم برادر عزیز. تو خوبترش هیچی نگو، هیچی نگو. вообще هم خیلی برو خبستک، چون که با میگم هر یک کلمه های ترم خیلی کلوله کرده در پنجم توچکت میزنم. هر یک چیز جواب سوالی خچه داره. با میگم تو رسول خدا محمد صلی الله علیه و سلم میفرماید اگر که زمانی میشه این همی آدم در باره رسول الله گپ زده است در ویدیویی که چونی نزوانی داره. بیا ما ایودا چای ما بخورم. رسول خدا محمد صلی الله علیه و سلم میفرماید اگر که زمانی میشه که امتهای من مادرشون و پدرشون و فرزندشون یعنی که همین تا دشنام حقارت میکنن خلص میکنن بعد یک مثال آوردک از رسول الله و گفت که همین خیلی گپو میشه و همین خیلی چی میکنن که فرزندای ما استغفرالله که پدر و مادرش دشنام حقارت میکنن و به همین کار همین برادر گناهگار کرده چونی نزوانش مون. خب بیاین نگاه کنین توبه فرمایا چرا خود توبه کمتر میکنن در یاد میاریم و نگاه میکنیم که کی پدر و مادر خودش دشنام میکنن. یکمش گوش کنین افیره. حبیب نعمتو عطاتو چند سور شده خیلی دشمن میکنی به ناموسی دایوس بله. گوش کنین که لنگولی چی میگه. عطاتو چند سور شده خیلی دشمن میکنی. так دیمش گفت که اگر کی به ما به زبان نمیگیرم گوش کنین اختون اول. با خدا قسم لوبویت تا میگم کو لوبویت تا میگم لوبویت تا میگم مرا فهمیده است تو لوبویت تا نگم کو ما последний ксиоча باشم. گوش کردین موافق همه گفته ها اگر کی لنگولی کاری همه گفتگیش عملی نکنه چی گپ میشوه؟ لوبوی تا نگم کو ما последний ксиоча باشم. سوال در شما کی پدر و مادر خودش دشنام کرده است؟ رسول خدا محمد صلی الله علیه و سلم میفرماید اگر که زمانی میشه که امتهای من مادرشون و پدرشون و فرزندشون یعنی که همین تا دشنام حقارت میکنن خلص میکنن بعد یک لوبوی تا نگم کو ما последний ксиоча باشم. عطاتو چند سور شده خیلی دشمن میکنی. و این آدم میبره از رسول الله گپ میزنه و در همون موضوعی که خود گناهگاره و گناهگار میکنه دیگر شخص و از مردم لایک طلب میکنه. برادرو خیلی هم آدم باید توپای باشه که همین چیزا نفهمه. خیلی هم باید توپای باشه همین چیزا نفهمه. اگر بعد فهموندن ما بازم شما نفهمین شما را نجات دادن ناممکنه. کوری زیما در آمده پیدا نمی شود. 1000 نقطه باریکتر زیموی اینجاست. نه هر کی سر بیتراشد قلندری داند. ما حرکت میکنیم سخنهای خودمون میگیم لیکن این شما یقین میدونیم که پیدا میشه آدمی که نفهمه چون که از تجربه ما معلوم نیست بلکه از تجربه 1000 ساله بزرگو که در همون زمان خودشون چونی مصرهای شعر را جاری کردگیان. این مصرها از حیات آمدگیه دیدن نوشتن. میگه درختی که او را تلخ است سریشت اگر برنشانش به باغ بهشت سرانجام گوهر به بار آورد همون میوه تلخ بار آورد. چی با شما نمیتونین برآمدن این خیلی ویدیوهای مرا پولشکا با پولشکا مونین پخ و پرختید پیت کنین. نمیتونین. برای چی؟ برای که حرفی دروغ نداره. اما ویدیوهای شما را اگر بگم تحلیل کنم خیلی نقطه به نقطه نمی خیلی چیمچش میکنم. چی گونه ای که من گفتم برادرو برای چی خاطر این شخصا را ایشا با یکدیگرش جنگ میاندازن. ما در ویدیو آینده درباره چگونه مومجان میترسونه آدما را در این بارش با گپ میزنیم فکتای دیگر خطی چون که ویدیو درازتر نشوه و در عموم خودی جبریده های این سکلاد آدمای شاهد و یک چند نفری که در این کار در اینجا کار داشتن در این مبین از جمله دلیر. این آدما حرکت دارن که شما را با یکدیگریتون جنگ بیاندازن. یعنی که جبریده ها را با دلیر را با دیگریش با دیگریش. برای چی خاطر همین را دقت بتین یک بار دیگه ما بسیاری بعد نگم در این مسئله. بعداً گپ میزنیم درباره ویدیوهای دلیر و درباره ویدیوهایی که با لنگولی مونده است. یعنی که نگاه کنید هدف از آنه که شما را جنگ انداختن برای چی و تصدیق آنش برای مثال میگیریم. یک تد گفتی که گویا که دخترک تاجیکستان رو کرده باشند تا که برای شما زایلینی بنویسند. درست؟ یعنی که همین گپ دروغه. او دخترک برای شما زایلینی نویس نرفته. او دخترک بنویسم اگر برای انا همو
склад менависа ва ӯ духтарака ино худшон роӣ накардан, ӯ духтарака худш рафтагия. Ма ӯ духтарака қатъи падараш суҳбат кардагиям. Так что аяхи бай кор бор. Қатъи падараш, қатъи худаш ҳамашон баъди рафта расиданшон. Мақсади гап барои шумо имена. Ҳоло мо дани момент як кори шидагие ки ино ба ҳадафшон расидестанд барои ҳамо ақли шуморо ма фаҳмондани имрӯзӣ. Ҳамо одамои ҷабрдидара, одамое ки дар ҳамҷа кор доранд, ма мисли Далер дигар. Шумо ҳоло хеста ит ма Далера фалон мекунам, Далер мара тӯҳмат кард, уш Далер ихелӣ кард, уш ман қайд Далер гап зан. Ҳамин одамо ҳамина мехонанд. Дар инҷа гунаҳгори асосӣ унау Самбақай, Лангулияй ва Момаҷон. Самбақа, Лангулӣ, Момаҷон. Шумо ҳама як тараф, ино ҳама як тараф. Вақте ки лашкара дар дуруни худаш ҷанг меандозӣ, душман места тамошо карда хандида. Ва шумо ҳамин кора кардасед. Ман монда шидам аллакай гуфтана. Мегу бо мехезан. Ана Далер мара тӯҳмат кард, буромад фалон меҳмадон гуфт. Охе ҳадафи ино ҳамияй. Далер тура тӯҳмат не. Далер баромада гуфт ба як бор ки чизе ки ма гуфтагиям, ма маҷбур будам бугум. Тамом точка. Ана ма Далера ихӣ кунам, Далер мара ухе гуфт, ана мара ӯ духтаро гуфтан ихелӣ кунам, ноли ма духтаро ихелӣ. ҳами калатона кор фармонен я бор. Ҳадафи уно ҷанг андохтани шумо байни хитон, то ки шумо агар ба ҷанги хитон овора кишен, тамом ё уже бурд мекунанд. Инами ҳоз инами вақти эфира зайнид кардест, ама ба ҷое ки дар бораи ино гап занам, ма шумо боё ба фаҳмондистам. Бахшишам намегум, хафаам бишен нашен фар надорад, чунки ма мондашин май фаҳмондана. Монен як тараф, бинен ба чашми сартон, фаҳмен чӣ кор кардестан. Як бор гуфтам, хитон диден. Далер чизе гуфт нагуфт, нисбати маам тӯҳмат кард, нисбати дигари там тӯҳмат кард, нисбати ушам, нисбати ишам, нисбати ушам, яъне ки баъдан баромада гуфт ки маҷбур буд, наметонист ки нага. Барои ҳифзи ҳамо духтаро гуфтак. Ман ин гапоро гуфтам, гапоеро ки асос надошта. Марам дар оҷа гунаҳгор кардагӣ буд. Индо мо оромам кохе. Ором шен девонам кардем. Монен кор кунем. И тарафша хиёл мекунам ки аллакай фаҳмиден, ба якдигари ҷанг намекунену тарафи душман ҳаракат мекунен. Чӣ гунае ки дар инҷа ҳам аллакай гап задем? Далер баромад, бале бисёр гапҳо, бисёр чизое гуфт ки тамошо карданда, бале вақте ки ман тамошо кардам, мара ханда мегире, охи ман ягон ҷои вай намешам. Гарчанде ки дига одамо чӣ хеле ки дар инҷа гуфтам, девона мешаванд, мегам тавмута. Дар ҳамин ҷа падарлаънати кор чие? Баъди оне ки Далер дар канали и мебароя гапҳоеро мега ки асос надора, баъдан бо Далера ма порчаи видеоша мемонам ки гуфтагиян ки маҷбуруш кардагиян. Мардум аллакай фаҳмидагие ки маҷбуруш кардан, мардум аллакай фаҳмидагие ки зери зулм қарор дора. Бо баъди ҳаме видеое ки ма баровардагим, Лангулӣ бо як видеои дигара мемона, баъди гӯё ки хайрбод гуфтанӣ, гӯё рафтанӣ буд. Бо як видеои дигара мемона ки бо ҳамун гапҳои беасоси Далер рафтеста дар ҳамуҷа. Ман намедонам ки кадом одам бо бовар мекунад. Ба ҳамин хотир биёен видеои Далера ки ма дар ҳамя порча мондагим аз амино, ҳамин видеоро пурра тамошо мекунем. Ҳоло чӣ гуна ки шумо шунавидагӣ бидем дар видеои пешинаи ма дар бораи гуфтаҳои Далер ки гуфтагӣ буда ки таҳдидш кардагӣ буданд, маҷбур буди гапа буга. ҳозир як порчаша мемонам, гӯш кунен, баъдан бо давоми дигар записа. дар инҷа чанд та запис рӯй кардагӣ. Ассалому алайкум, мардуми муҳоҷир, мардуми тоҷик, бародарон, акау хоҳарон. ҳозир нашоти ма гап омадест, як буто СМ Шарипов мара заказ карда боша, ёки фалониш мара заказ карда боша. баъзе буд ки гапҳои ман дар дурӯ ҳархела шид. мардум ба ӯ хотире буд ки занаки тоҷика друсклад дизидан. агар ман ин кора намекардам, ӯ занакора ягон фалокат мешид, ҷавобгариш дар ман буд. шумо худтон диден ва ақл дорен ва мешнавен. хоб дар инҷа голосаи видеош неста, янаки ҳозир хумон тамошо мекунем видеоша имена видео қатӣ. барои он хотире ки бо даҷҷоло баромада нагӯянд ки эй голосаи сохтаи дигараи қавру балоай девонамон кардан. реалан чизере ки мебинанд бо меёванд гап мезананд. хоб тамошо мекунем. анаки ин видео бо хубтарае ки видеоай. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату, мардуми тоҷик, бародарони тоҷик, акау додарон, блогерон, подписчикои лангарӣ, бобоҷон ашудааст СМ Шарипов. алайкум ассалом. ма як сухан мекунам, ҳама дар як савол метавонам. аввал ҳамин шумо боварӣ дорем ки як одам як ҷиноята ошкор карданда, як коре ки муддати 10-15 сол мардуми зани тоҷика использоват мекардану мезадану документошуна мегирифтан намедодам. хоб ин чизе ки ошкор кард Далер Холов. халас
буромад эълон раказат кард, видео фрид, ҳама тамошо кунед. ҳақиқат дар видеоҳо ҳаст. бале хуб кардӣ баромад бародар ки буромада гап задӣ, яъне ки сабаби ошкорӣ шидӣ. Лекин агар ки дар инҷа дахолати ман набоша, баъзе одамон мегӯянд ки дахолат накун, кори мақсад дигар. бародаро, агар ки ман дар инҷа дахолат накунам, ин кора то охира набарам, чӣ хеле ки шумо диден ин одама буромада маҷбур кардан, аз гапаш гашт, мақомот мегӯянд мо чӣ кор кунем тагда дар ин ҳолат. Дар ин ҳолат мо чӣ кор кунем вақте ки одамо аз гапшон гашта бошанд? Намешавад. Чунин одам мисли ма дар корай дар инҷа. Чунин одам дар инҷа мисли ма дар корай ки ба он нигоҳ накарда ки одаморо таҳдидам кунанд. Ба он нигоҳ накарда ки одамо аз гапшонам гардан, ма фисёрамно бо да канса рафтан бигирам. ин кори хеле ҳам мушкиле бародаро. Шумо дарк намекунед, леки дарк кунед. ин кори осон нестай ки буромадан ин ҳамин одаме ки сухан кардаста, ҳамин одам буромада дар оҷа гуфт ки яъне ки видео Карл Ангули дидем ки как буто ки гӯё ки ман заказчик будам, гӯё ки ман ира заказ карда бошам. агар ба ҷои ма дига блогер мебуд, меистод мегуфт ки ваҳ бача ин бе ин мара тӯҳмат кардан, меистод бо хомӯш мешид тамом. хуш бародари тоҷикам фирӣ чуба Сайҷалола гирезондам. Сайҷалол чуба намебира гап зана. Як диюм ин ки ӯ чӣ гапҳое ки лангарӣ мемона тоист, ин суханони ман нест. ҳарчанд девнаам ки бироварденам, ман ба худам ақл дорам, ба ӯ ин хеле суҳбатҳоро намекунам. суҳбати мо дар бораи Сайҷалол рафтагай, чуба Сайҷалолро шумо баҷо кардем, чуба духтара задан, чуба ту реклама мекунӣ. қатӣ бобоҷон, ту вақте реклама мекунӣ, бояд ки реклама кардӣ, модари тоҷикай, бародари тоҷикай имрӯз дар кундаи сина мезанӣ ки ман меҳнат мекунам, ман хизмат кардам. барои хизмат кардана ту бояд ки мерафтӣ як бор аҳволи ӯ модаро аделна интервю мегирифтӣ ки чӣ ҳол ден, кор омаден, чӣ вазъият дорен. хоб ина айрӯи ки ту хизмат мекунӣ. ман на хизмат кардам, на пул гирифтам. шумо вақте ки реклама мекунем, пултон метам. бе пул ягон кас реклама намекуна, ин ягон кас изминити ҳам намекуна. ман инҷа набурдам ки ма звездаи ютуб кунам ё ки блогер кунам. диден ҳолате ки соати 10-12 шаба ҳамо мара занг задаган, чӣ қадар гиряву чӣ қадар азоб доранд. хоб хутон дидестен ҳақиқатгӯ кияй. ӯ гапҳое ки мебуроранд далер гуфтесай ма дар тикток дар мекуҷо арӯз тов медодуму итарӣ мекардуму модар мегуфтуму зан мегуфтуму аврӯз меғалтид чӣ мекунам, ин тӯҳматҳои бар ман ай. хоб барои чӣ? барое ки гуноҳшон фош шид, сиҳшон фош шид. бояд ки далер холфа чикор кунанд, паставид кунанд, хабарҳои бардуруғ бутанд, как бито иба эсем шарипов мара пулпилягат ка боша ки биё ҳар дем ӯра тирма кунем. валлоҳ биллоҳ қасами гап дурӯғ ай. ин як диюмаш ки оно духтари намедонам ғармияи куҷояй мадина гап мезанад, как бито вай арӯси май. валлоҳ биллоҳ таоло қасам амо одама ма 2 рӯз ё 3 рӯз ҳамин кор шиданда шинохтамаш. намешиносум 70 пӯша кияй чияй. номи аниқшам даже намедонам. фақат чӣ гуфтанем? ҳозир ман видеоро тамошо кардам. мардум ма барои чӣ хотир гуфтестам пати ҳамин одаме ки ҳамин лангулира ки баъди баромадани ина ҳамин видео бо аллакай мондестай ҳамун гапҳоеро ки и мисол ба фоидаи ӯ гап задагиай пешина. ва шумо да медонем ки ба чӣ хотири одам маҷбур ди гапҳоро гап занад. на хуб баъди оне ки ҳақиқат бо баромада бо як бор дига бо ту бихези ҳамро тавон бутӣ. иншоалло ки ҳамат ақл дорем. ақл куна кору фармоем. шахсан як тадқиқати маро аз бор мехӯрӣ, ман як гуноҳи тура мебурорам, дар публика гап мезанам. ту худ мебурои гап мезанӣ, як гуноҳи я баробара. ту бо мехезӣ, қатъи ҳамун дарди дил мекунӣ ки ту арӯстов додӣ, ту шогирди ҳамун будай. ҳамин корҳоро мекунем. мард ҳамун мардем ки ина ҷиноят содир шидагай, Сайҷалола биёвен, чуба духтара зад. онан духтар мега ки бурд дар болои ҷогам зани мардака гӯд, духтарои мусулмона гӯд. ин сухани ман нест. ман маҷбурш накардам. ман зангш назадам ки туда ма ин гапҳоро бугӯ. занг зад ҳамин гапҳоро гуфт. айво чӣ кор кардан? рафтанд пуштибонӣ айваё кардан. барои чӣ далер хоф пеши ваё нарафт? барое ки ҳама айвая ражат кардан, уже тайёр кардан. мардум пул дода харидан, тайёршон кардан. ҳамин любой занака дар Россия бу ки агар ту пеши ваё ҳам мерафтӣ, ҳамин кор мешид.
ҳамин кор мешид мақсад чӣ гунае ки хабд рондан ҳами хел ам диди охи хабд рондана дар рӯи экран кардан ҳамира бо паси экран мекардан мекишем агар ҳамҷа гап бурӯяд чӣ кор мешава ина бисин хитон фикр кунед ма чизе бад реални гап задам мара тирма мекунанд мекишанд мепартоянд барои мо фарқ надорад бо мегум дунё чархи фалакай зиндагӣ ҳамон мушкилида ҳаст шояд ман мебирам модари ма хоҳари ма апаи ма хештавори ма ё ҳамсояи ма меган ай дӯстда ай хеши дурда ҳамсояи наздик хубу хубтар аст нигоҳ кун агар ҳамсояи ман бихеза ғариб шавад дар соати 12 шаб як бригадир бихеза шаташаб кунад айдар берунаш кунад серано ҳамсоя роли падару модару хоҳару апара бозӣ мекунад е мардум шошен чишмотна нигоҳ кунед ҳатто хиёле мекунем ки ҳамин мардуме ки блогеран реклама мекунану мурдаҳоро реклама мекунану мисол хизмат мекунанд ба гуфти хушон барои мурдаҳо ваё 50 нест мен ҳамаша медонам ҳаматон медонен чӣ гапай бандити ад мекунӣ подура мекунӣ мада фарқ надорад якумш ки мана гап зади хатим гуфти далер зан се талоқ қасам ки ман ягон каса ягон сухан намегум ти хати мая бурам субача ту бирварда ё ту партизи метуни ки бирай зан тайсар никоҳ кунӣ ягон фатво биё и як диюм ки ҳеҷ вақт хеле гап чап накард ӯ бандитое ки мара айноми ту кардан ӯ бандитое гуфтан ма тирам ӯ бандитое гуфтан ки мо тирам ҳам мегирем дар путулка мешунем тавта барои фармон роишон ку лангари либоша рӯи кӯ фақат айма ҳамин хатуна насиҳат ту блогери реклама ки кади бояд ки бирай ай аҳолаш дарак бӣ барои ки ай рӯи рекламат пул мегирӣ чӣ дар кор монтажи шантажи ҳозир рафтаншона мақсад мебурам мега ма кор надорум ки ма бояд ӯро бирам следӣ кунам хорошо ту кор надорӣ бирай следӣ кунӣ як тараф мемонӣ но то ошто ки шумо баромада ҳифз кардин иш яқина иш далила иш тасдиқа иш доказатай видео ма дар ин бора кардам тамошо кардагиин шумо ҳифз кардагиин рӯйпӯш кардани ҷиноят ҳифз кардани ҷинояткор ва монеа шида барои ошкор кардани ҷиноят мувофиқи 3 мода шумо гуноҳгоред ба ҳисоби ҳамон видео кардагӣ атак айдам зиёд барои пас задани шахсо баромада мега ки говори задагӣ айша ӯ хоҳара гов барин задагиан гов барин барои тӯҳмат чун ки меоянд лингошона тид мекунанд гуфтагӣ ва барои оне ки дар видео гуфтагианд ки рувомона пӯшон ва рувошона кушод баровардагии видеода иништам яъне ки моддаҳое ки шумо гуноҳгорай хеле ҳам зиёд не брат бегуноҳӣ та доказат кун реклама кай духтара овардан духтара кардан духта ба забони худаш гуфт ки дар ҷогаи хом вард зани мусулмон агой хоб агар лангуливу момаҷон ҳақа мехостанд монеа намешиданд дар бозпурсии ма монеа намешиданд як ҷо мешитанд вообще ҳамун духтара медоданд телефони эфира мегуфтанд ки бибуро бира гап зад вақте ки одам гуноҳгор набошад вақте ки одам гуноҳгора ҳифз кардани набошад чӣ дар кораи монеа мешавад баъд дар бозпурсӣ дуруст яки ино дидем ки чӣ гуна активна монеа шиданд ҳивора бовар кун чӣ ман ҳамҷа ягон гапи дурӯғ гуфтам бро ҳамҷа базан се талоқ қасам бихӣ ки далер холуфта дурӯғ гуфтеси ва мара тӯҳмат дорӣ биро дар эфире зан се талоқ қасам бихӣ лангаре ки ман тира дурӯғ гуфтам ё фребут кардам занг заден зора кардем ман номои воша намегирам ки видеообращение кун ма да парто лангари да парто ҳамон одамое ки гӯш кайсанд ҳамҷа видеообращение ки парто ки ба мо гуноҳгор нестем мо ҳамин модароро аёту бирорем ҳама ба ҳоли мо хандеса гиря кардем яхелат ма ба ҳамун хотир видеообращение кардам ки е мардум ҳарди ҳамин гуноҳгор нест ба хотири чӣ ба хотире ки шумо гуфтем ки модароро мо дар ютуб изо мекашем дига ҳама моро давлатҳо нигоҳ доранд ман ҳамин чиза ба худам бо камтар номус омад гуфтам ая ҷиҳат рост меган ҳамин модарои тоҷика дар ютуб тамошо мекунанд ба ҳамин хотир ман видеообращение кардам ки шумо ҳамин чиза дар ютуб бирорен ва бирен дар назди қонун ҷавоб диҳед ҳамин суханҳо ҳамин буд чи е мардум гӯш куненда вақте ман гап мезанам гапҳои ҳамо аҳамият тен ман дар бораи Сайҷалол гап задестам баъзе калимаҳом ҳаста монтажа хитон мефаҳмем чӣ хеле баъде калимаҳои ман дар бораи Сайҷалолаю ай дигар гапа будеса хитон хит кунен аз барои Аллоҳ мардум беақл нашен ақли худма кору фармоед мара девона гуфтам мара далбаёб гуфтам ҳазору ҳама не ки то что
то что ина модарои тоҷика кардаган факт далел доказатш ҳаст ки усана худш мегӯяд ма угрошат карда нест ма дар пешваам набудам занг зад ба забони ҳол гуфт касе модарша дӯст медора касе хоҳарша дӯст медора ина ҳақиқат ба ҳақиқат чикор кунед ҳақиқата дастгирӣ кунед ноҳақ бошум занг бигӯен ки далер ноҳақӣ ҳақиқат ҳама гуфтам таваккал ҳақиқат биромадесай чизе гуноҳе ки чандин сари сол пӯшондан ягон кас дилёг нашид ма ба лицои худам биромадам гуфтам ки мардум бифаҳманд кумо бифаҳманд ҳаё чӣ коранд натури блогер нестанд натури бандитанд мекишанд яке ман мардумам зато сире ма фош кардам ки иншоалло ки модарои тоҷик дигар дар и чизо намешаванд хеле фирефтаи хеле блогеро ҳам намешаванд ва намеёранд зиношон намекунанд ина исоқ яқубов ту худат юристи пешчистки одамро мефаҳмӣ агар ман ки гапи дурӯғ гуфтесам бошум бояд та чишмои ман хит кунӣ бифаҳмӣ ман дурӯғ гуфтесам хитон медонен гап дар бораи чие мардуми тоҷик илтимос мекунам хоҳиш мекунам видеое ки ман фиридам тамошо кунед ба наздики видеое мешавад ки ман ва надорам леке занг задан гуфтанд акай далер ту тоқа нести ҳарчанд мо дар оҷа маҷбурам бошем ҳаст видеое ки дадиси ҳамун духтаро чихи ҳамун духтара задаган ба наздикӣ мепартоянд ман намедонам кадом блогерда мепартоянд леке мепартоянд бинен ҳақиқата чӣ гуфтагиай ва лангари бо мегӯ мудаохӣ ту мана ай бандитор аю шайкот натарсум бо мегӯм шери нар барои қурбониай ами як чиз дар ҳамиҷа мушкилии калон меёра ки мақсад бисёр материалҳо паҳн мешава ҳар ҷоҳо ҳами дар рафти расследования ғавғо як шӯриши мекунад ки ба фоидаи гунаҳгоро мешава ҳами корро ман пеш бурдистам ҳами кор аввалан дар канали Мазҳаршидагиай чӣ ҷабрдаю чӣ чизое ҳастай чӣ чизое ки дорен дар ма партоен мақсад дар ҷа мебуранд дигар нимчаблогерое ки дар кор просто хайб мекунанд ӯ корро пеш набурдестиянд ӯ дар расследованӣ кор нестанд ӯ просто мегирад як порчаи видеоро мепартояд бе суханои худаш бе огоҳии худаш бе чиз просто ки ҳамаи темае ҳаст ки обсужда доранд дар канали мо штоби ки аз лави ҳаму як просмотр биқапанд хайб мегӯянд ку хайб ҳамуро мегӯянд мақсад мавзӯира ки як одами дигар пеш бурдистай ӯ одам хайб накардистай ӯ мавзӯи ҳамун одамай мақсад не мавзӯи май дуруст ая одаме ки дигаре ки любой блогери дигаре ки дар бораи ҳамин уже гап мезанад ки ягон гапое ки асос надора ягон гапое ки ба фоидаи одамо нестай просто як лави видеоро мегира мепартояд як порчаи видеои ира мегира мепартояд як порчаи видеои вайора анаро хайб мегӯянд чунки мардум ҳамин чиза кофтаистай ман гуфтам ки дигар блогерро дар ин бора хаб накунанд бояд бироянд гап зананд лекин просто як порчаи видеои далера партофта бе суханои худат и биромада гап задан нест ту баро гап за чӣ хеле ки ман гап мезанам баро гап за натарс биро тарафи ҳақ гап за ва дар умум ҷабрдидаҳо касое ки набоша материал чизе ҳастай мада партоен ман як хел чизоро вақте мебинем ки уже дар канали дигаро баромадагия баъд ама мепартоянша ҳамин хел чизо ҳам ҳаст даже хеле далерам видеоиша ки дама роӣ мекунад ман нигоҳ мекунам дар дигар канал аллакай баромадагия ба дама роӣ мекунаша хеле далер ба ҳамин хита гуфтистам ҳамин корита чӣ дар кора ҳамин корита чӣ дар кора дар дигаро роӣ кардан ман намефаҳмам вообще-тора ҳамин масъалаша ман намефаҳмам ин ози видеое ки мо ондастем гап задастем ҳамин видео чандин та чунин видеое ки баромада абрашини кардаги дар дигар каналҳо неке та айпеш худ ҳар гап нароро нагӯ ма барои чӣ қад ту воно мехӯрам ту мегӯи урони ман нести хуб ма бихезам хати як кофир во бихӯрам як одаме ки мегӯянд ки одаме ки ай худо наметарса ё битарс ту прекрасно медонӣ чӣ гапай бобоҷонот биромад гуфт ки ҳо гов бари задагишан ту блогери мегӯй ки хизмат кардам чӯба намебурӯй бигӯ хоҳарҷон тура ки зад видеоро якум ма шумо дарои кам чӯ ответм надодем хаб кунед дидам ки хаб кардем ма дар СМ Шарипов фиридам шумо хитон биромадем гуфтем суратам мезанем против давлат гап мезанем бурин гап занем вот тано что видеоро якум роӣ кардам мега хаб кардем баъд дар СМ Шарипов тамошо кардастед шумо гапа фаҳмидин аз чӣ метарсонам мо дар ин масъало гап мезанем бародар мо дар ин масъало баъдан отдельно як видео мешава именно ба чунин паставошон ё шахсое ҳастан оли мебирояд дар видеошон мегӯяд ки аз пушти фалон беҳмадон бачаҳои тоҷик паси панҷара мераванд то паси панҷара шумо мебарен шумо мебарен паси панҷара шахсҳои бегуноҳа барои ҳифзи куни хитон ара ина мебурорен гумроҳ мерорен чӣ коре мекунем бикунем таваккалтон ба худо
та ай одамое ки мара метарсонӣ натарсон бо мегум шери нар барои қурбоние ман чӣ коре кардам айдисӯзӣ барои модари тоҷик барои хоҳари тоҷик барои бародари тоҷик ман гуноҳи шуморо фуш кардам ва мардум бо мегумтон во ҳамсӯҳбат қатъи ма бидан ман намегум ҳамсӯҳбат наман гапи мо дар бораи Саидҷалол буд ягом девона ягом ҳушо вақте ки дар хели гапо рафт сири хича дар як душмани худаш намегӯяд шумо медонед ки вай уже душмани май ман чӣ хел мехезим гапа мегӯям як бор кадамед ки умнен камтар ақл дорен ҳамин савол дар хитом бутен ки чӣ гуна далер холиф метавонад ки бо лангарӣ дарди дил кунав бигӯяд ки ман дар тикток итарӣ мекардам дар ҳимои тари гап мезадам мебурдум арӯсҳоро меқабидам фалон бисмадон аз барои аллоҳ ба ақли хитон кор кунен гапи ҳар чӣ хел бигӯм гапи ҳар инсоне ки хитон диден ба чӣ роҳҳо хоҳароро бурдистанд илтимос бовар накунед аз барои аллоҳ бародар ҳамия видео обращение дидам мепартом ҳамия парто ки мардум бифаҳманд чӣ гап рафтеса иво барои чӣ кардесан неке иншоаллоҳу раҳмон ҳақиқат ва гуноҳотон ва ҷиноятотон иншоаллоҳ ки мебурояд ман ватанро дӯст медорам барои ватанам ҷон метавам то инсон биҳиштай президенти ман падари миллатай ва ватани мана обод кардагия ҷаноби олӣ худованд садсолаш куна як арм болои сари тоҷико да бошад ободӣ дар тоҷикистон ҷаноби олӣ ба пеш мардуми тоҷикистон ба пеш ҳамихели шайтоное ки мебуроянд шайтонӣ мекунанд рӯшона сиёҳ мекунанд ва занакҳои тоҷика испозат мекунанд аз барои аллоҳ чораашона бидин агар дар ҳамин кор ҳақиқатан агар ман виноват бошам ман розиам ки маро панҷара баранд агар ман гунаҳгор бошам маро тирма кунанд неке тошто илтимос мекунам ай мақомотҳои тоҷик ай юристо ай прокурорро ай тамоми мақомотҳое ки дар тоҷикистон ҳастанд хоҳиш мекунам ҳамея ҷиддӣ дида бироянд касе гунаҳгорай ба ҷиноятӣ кашида шавад ман розиам ки агар дар ҳамин корум гунаҳгор бошам тирмаам кунанд ман ягон чӣ надорам неке ҳамин одамое ки мебаранд модораро ба ҳамин ҳол мероранд илтимос мекунам паси панҷара раванд мардум чушмош мешавад ки чӣ гапо рафтесай нигоҳ кунем фақат тоҷика киштесай тоҷика вай кардесай барои ҳамин бародаро илтимос фикртон чиқар кунед аз барои аллоҳ бифаҳмед ки прафа ки неправ боқӣ дар амони аллоҳ бошад инам хе гап коро бардор дига дар иҷа илова карданам ягон зарурият надорам фикр ақидаихтонро дар комментария бинависем пардаҳои чашмотонро илтимос тоза кунен лайк мондана фаромӯш накунен видеои нава интизор шавед ва ду видеои нави охира тамошо карданашро фаромӯш накунен ки дар болои экрани шумоа ва касе ки мехоҳад блогер шава марҳамат курси блогерӣ ма дорам аз дараҷаи 0 то ба профессионалира ва ҳамчунин ма веб канал дорам бардор закрити телеграм канал дар бораи яъне ки дар мавзӯъҳои зеҳнӣ мо гап мезанем дар мавзӯъҳои мантиқӣ гап мезанем ва мавзӯе ки ҳоло ма пеш бурдаистам хеле ҳам сахт монандӣ дора алоқамандӣ дора ба ана ҳамин корҳое ки рафтаистай чӣ гуна дурӯғ кор мекунад чӣ гуна одама метавонанд маҷбур кунанд ки аз ҳақ рӯ бигардона ба ботил бовар кунад чӣ гуна мешавад ки намехе одамо дар чунин видеоҳои паати ина ҳамино лайк мемонанд чӣ кор кардагиянд чӣ гуна таъсир расондагиянд дар сари намехе одамо мисол умуман дар ҳаёт хеле ҳам хуб дар кортон мешавад агар чун одамое ки бошанд мехоҳанд на танҳо мускул балки мозгшона бақувват кунанд бидурен закрит телеграм канал ссилкаш дар якум комментария ҳамада хайр то видеоҳои оянда.